салому дуруд ба мардуми сарбаланди тоҷикистони азизам. зиндаву сарбаланд бошен. ҳамин рӯз то инами ҳозира насреним набуд. насреним клет буд. фаҳмиде? мегӯ чӯ ҳамин рӯз ман насреним нестай. ҳамин рӯз табун хирай. яке медурам сомона ютуб дусмурод ҳоҷи дусмурод я навор партуфтай ҳамаи блогерҳо ҷамъ шидиянд дар душанбе. медуни хитоба кӣ мекунам? хитоб ба диловар сафарови бародари қанд, яке аз беҳтарин блогерҳо. ту чӯ связа намебирой? чӯ связа намебирой? бирам букомуд гап мезанам, телефон мекунам, мега нестай. филмат гиҷо шид. филмат гиҷо шид. филмат намебирори тесар бурӯй. хитоб ба Мансур Негматов мекунам. бобота намешносӣ? Мансур Негматов бобота намешносӣ? бобота бушнос. бобота бушнос. ба ӯ бародаре ки биромадаи дар трибуна рӯи варақ хунда наметуна, айуда ман беҳтар метавонам хунда. блогерҳо худтонро ҳурмат кине. ман киям? ман бобои шумоям. ман дар тамоми ҷо гап мезанам. насрени ман клет кардем. чо кард? амин рӯш нафрат дорем шумо, ки ай бобо нафрат дорем. ман бобои блогер ҳастам. чо даъват накардем? чо даъват накардем? Мансур Негматов, ту намедонӣ? ту дони худо дорӣ ё Мансур Негматов, ё ки Диловар Сафаров, ё ки Барада Тиҷӣ, ё ки дигар блогерҳо, ҳамин бобои блогерро намешносем? инсоф дорем надорем? вақте ки Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш аз соли 93 ва 97 гуфтан дар кор буд. вона бобот ҳам гуфтаи Тоҷикистон ба пеш. ман сухан карда наметавонам. чунон ҳам сухан мекунам ки дар ҳамун трибуна. чӣ гапай? чӣ гапай? гапҳои шираву шарбодор биёр нагум. Диловар Сафаров, Мансур Негматов, кадом блогерҳое ҳастем ку связа буроен. ин рӯз як Гусейн Гасанов биромадай, ман биромадим я навор кардам. чӣ гапаи? мо блогерҳо барои ҳамаи Тоҷикистонем. калиме сухан мега, бояд бура дар бораи Тоҷикистон сухан мега. нафрат дорем ба бобоҳо, нафрат дорем ба риш. ба риш монда ман чӣ? ман гап зада наметавонам. ман 62 сол дар ин ватан кору фаъолият кардам. нахондам ягон мактаб. ягон мактаб нахондам, ягон мадраса нахондам. ман фақат кор кардам, меҳнат кардам. ман нав як сол нашида блогери мара. як сол нашида. мардум 10 сол кор мекунанд, фаъолият мекунанд, журналистар. як сол нашида ман ин канал 55,000 подписчик дорам. чӣ гуфтаистед? хеле бозиаи, хеле корай, хеле гапай. блогер бояд озод боша, озод бояд гап зана. дуюм бор шид шумо гап задаистед. ман хитоб ба Мансур Негматов мекунам, яке аз блогерҳои бисёр. ман дар Россия будам, тамошо намекардӣ? 81 рӯз беруни ватан будам, қурбақои ватанам ёд кардам омадам. ин рӯз блогерҳо ҷамъ шида, гуда ҷамъ шида. гудакай гиҷора дидем шумоли. ҳеҷ ҷора дидаги нестем. ҳеҷ ҷора дидаги нестем. ватани орому осудаву гулгулшикодаш хеста гапи хабар кайстед. бема дард дидир ма гап занам дар ин миллат. бахшиш суҳбату боқӣ. бобода бироен блогерҳо, бобода бироен блогерҳо. ки ҳо ба темаро сар мекунам, тамоман сар мекунам. ай штомада сартон бигиред. боборо ҳурмат кунед. маҷбур мекунем ки шумо калонро ҳурмат кунед. маҷбур мекунем шуморо ки калонро ҳурмат кунед, дуои калонро бигиред. блогерҳои биё номуҳтарамтон нагум. ман дар Тоҷикистон намедонед ки бобода киҷо намедонед? навор кардам барои Гусейн Гасанов намедонед? гуфтам тамоми чина гап зад бо биромаден ким чиё нависондаистен. ман қатъи ҳамат кияй ба ҳамаи Исмоилҷони қанди бобош гап мезанам, ҳамроми писарчамай гап мезанам. ҳамаро ба як чишм нигаҳ кунед. ай бобоҳо нафрат накунед. бобоҳо дуотун кунад, шуморо ба доди бобоҳо бирасем. бегаи программаи эфирро тамошо кунед.